Салом алейкум бардаро подписчикои канали Топ Мошино ҳама каса созен хубен мондан ашида гаштем гуфти гапода ғарибиё бардаро масадқа мисли ҳар вақта мо дар хизмат шумо қарор дорем бозор да гуфти гапо мо фир додагем чӣ намуд мошин мақбула шумо да бардаро бинависен дар комментария насиб боша ҳафтаи дига омада ба навор мегирем аки бисёри бардаро комментариё да мақсад менависам мо ҳам успед намекунем морам шумо ҳам бифаҳмем мо ҳам шуморо мефаҳмем бардаро ҳам хе дастгириётон хуб рафтам бигам қарсак да таъйиди тараф меша бо мо ка сахтарак режима сах мекунем навора бисёртар мепартоем бардаро нигоҳ кунед чӣ хеле ки медонед ана спонсори кори мо бахши ада дақиқа вақтона мегирам спонсори кори мо ҳамин старт бозӣ бурдно ки мо рафтаиста ки миқдори чиптои кам қатияк бардаро навора представить кунед шумо навор қариб 10,000 просмотр 10,000 ҳамин 4,000 одам як донаи чипта бихара партоя бас савҷе мо байни як рӯз ду рӯз оҷе гуфти гапо ҷамъбаст мекунем финал аниқ мекунем чикор мекунем як дона чипта бихар просто барои страховка парто диди ки зангат задам омади шо ҷоизаро бурд кард ё конвертер булих ё ки медонед ки шанси бурд зиёда миқдори чипта кам кишид бардаро بدونین همین چند قطعه مقدار چیپتو کم شه همون شانسی برد شما دا زیاد میشه با همین خاطر باردارا از شما احترامونه خواهش میکنیم بدونین همه کسا دستگیری کنید چند قد دستگیری میکنیم ما هم طرفدار شما میشیم هم قبا ماشین ارزان نرخ گفت گپا زور سیونکا میکنیم پیشکش شما میکنیم هزار عمل برای دقتتون زنده و سربلند باشین که جای دا باشین نباشین آباد باشین رفتین نواری ماشین بازار تا اخیرت تماشا میکنیم مرحمت باردارو باز یک ماشینچای نوبتی باشن اپاشکو خریدارو باشن در علاقه برین нархи ҳам арзон арзанда номеро падарка солона ҳуҷҷат утилизатсия дора хундай веластер медонед ки бардаро ё тай 90-100,000 ам даже ҳастан ки мо ҳам хеле кофта меём мошини арзон шумода фақат шумо чӣ кор мекунем як дона лайка мезанем кадоми айбозии мо чиптои харидорӣ кардагӣ нестем бидорем чиптоотона харидорӣ кунед насиб бошад хеле мошини бақатон мемонам бардаро солш чанда 2015 тимболи 15 апашко бошем бардаро гамагум кадмови не чи бас топ куноми братои мамара мефаҳманд даи гарми осон нест сёмка кунӣ харидоро бошен дар алоқа бурем бо груштелчо шабине зур дане ки ира биёр ака мо ҳам як рӯзае када бигардем 4 ана дарои пеш бо бесключивой 4 дараш электро блокировка дар ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат старт стоп шабинем бо монитори калон бардаро липсток обогрев сидени комплектация зур дай бардаро мошин Америка будаён консонеш акха як ами мошина консонеш кор накна дига чӣ кор мекунӣ мошина уики капота уя эй айҷаб ёшку помпат кор намекунад термостатат беҷӯшад дай гарми абиё мотор чандаи дучораи 1.6 турбо будай бо нигоҳ кунед марҳамат ҳолати фартук пешам нозада хай мотор ноштае мегам мошини апашкай кайк ма мошини ами акара сёмка кунам мошини апашка ман намедонам чанд та апа дорад чанд мошин меёрад сёмка ки ман нафаҳмидам чанд та апа дорад хида дами ҳаёт ака як умр мошинота сёмка кунам не ки он на самом деле мошиниш арзандаи арзона хай кам шухиам накунем бардаро намешавад нарш медонед чанд сум ҳиҷ ҷода наген 77,000 сомон боз муомила мешавад биё рақамота бугу ана умиро апашкомуна бугу биёҷа 902 346 марҳамат рақамо зери наводай занг занед дар тамос бурен алоқа да бурен марҳамат бардаро боз як сечкачаи навбатии простой комплектация классик нархи дастрас бардаро марҳамат як идчақ нархи гарени дастрас арзон ҳуҷҷат утилизатсия дора 4 балмаки нав ягила яхела марҳамат як гирди чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати тараф бо бам пеқафош элеганзи бидай бардаро тана шак раска талаб нест бардаро марҳамат ҳолати салон дарои қафо ручной салонш тозак бардаро потолокшам топ тоза хулас мошинча дырна берна кор надора марҳамат ҳолати обшивко коробка боша механик ё капочои кака люкам доштай бардаро марҳамат як ҳолати моторша мебинем абиё мотор як гашти худаш барда заводской марҳамат ҳолати фартуки пеш чашкои пеш варид нест наш боша бардаро 37,000 сомон срочни боз муомила мешавад рақамо табугу ака 941 01 марҳамат рақамо зери наводай занг занед дар тамос бурен алоқа да бурен бардаро ассалому алайкум бардаро ва бардарои подписчикои канали Топ Мошино ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин то ки уже миқдори чиптоҳо камош модай насиб боша ягон ду рӯзода уже финалша аниқ мекунем чанд қам хе дастгириҳо зиёд шидан мегирам қа старатса мекунем ки
тестар бозира бигзаронем, тестарак ҷобаҷо кунем, мошинора барем хона ба хона биспорем. Бардаро пешакӣ бугумтон ки кадоми мисол ҳами шоҳҷоизои мара фарқ надора 23-ра мезана, 22-ра мезана, намезана, рашотоша бигира ки хонашонда мебарем, мемонем ба хиси гуфти гапо хиши хирсандӣ мебарем хона ба хона ҷобаҷошон мекунем. Дутаи дига BMW E39 дига мондагим ки заряжиниян мошинои хеле стбс намекунам барои хеле сағирои гуфти гапо қади куча мондагим ки хундарҷӯшан ку барои ҳамо мондагим. Медорем рақамои мо зери навор данонтон садқа ҳадди ақал ҳичи не 3 дона чипта харидор ку яке гуфти гапо дар насиба динамиё мешаванд успед мекунӣ соҳибиш мешавад. Бачаҳо салом алейкум. Нигоҳ кунед, аз советон метам ана ҳаракат кунен, миқдори чиптаи кам дар риск кунен. Кирои риск кардан миқдори чиптаи кам қатӣ. Баъзеҳо миқдори чиптаҳошона намегирам, барое ки 30-40 ҳазор чипта. Ту представ ки 30-40 ҳазор дар як алавои пар дар байни ҳамон билетҳо гум мешай. Фаҳмиди шерина? 6999 дона камай. Хай дар ҳамин қадар чипта ин ҳам хеле састав туғри гирифта бо болои падарка дора 3 таш ясм 10 табиги ята падарка бо 50 табиги iPhone падарка. Нигоҳ кунед, iPhone падарка шероинар бо мошина зади то дари хоната мебара. Ягон чи расход намекунад, то дари хоната мебара. Я дастгири чаш кунед, насиб боша оянда мошинои ана DAF, Ateco, Sprinter, Porter хай мошиное ки 2-3 сол пеш мемонде манам хеле мошинои соз. Вагони хеле гаштагӣ не 03 не мақсад транзит тайёр хит кади радной. Ай дига ҷо вардагӣ не, ай хуҷанд меорем. Хитон медонем ки ай хуҷанд меовардем шероинар. Барои ҳамин ягон гапи чӣ гуфта бошем, бахшиш шероинар марҳамат метавонем ки мошиноро тамошо кунен, ҳисоб кунен, бирорен калкулятор ҳисоб кунен, баъд чипта бигирен. Хай дальше мерем навора тамошо мекунем, рақамҳо зери наворда ҳаста, ягон нофаҳмӣ боша нависен, ҳамаша қоидави мефаҳмонем. Кадомит боварӣ надоред, гарен машиник бисёрши дега боварӣ надошта бошем, биёен рӯзи бозиш иштирок кунем. Айдари барабанд чипта бигирем, бирорен шероинар бо охири чида бозида чиптаҳоро мебаранд, дона ба дона бихонем ки ҳам чиптаҳотон ҳаста ё не. ҳазор раҳмат ба диққататон, зинда сарбаланд бошен, ки ҷойда бошен набошен, шербачаҳо обод бошен. дальчи рафтем навори мошинбозора тамошо мекунем. Марҳамат бардаро хундаи Аванте соз 2008 сол бардаро лабавои блик люкдор гап хабар диска калон. Мошин киштаги хай 570 заводи тай бардаро аҳамият наметем. Акаҷон бигзарем дар номи садқа. Тана шиша краска талаб нест бардаро. Марҳамат ҳолати тараф. Бамперои қафо датчик партроника. Я бор багаж ои ку. Марҳамат як ҳолати багаж мебинем бардаро. Буз як ҳолати багаж мебинем. Атсекои багаж ҳама ҷош дай бардаро. Мошин бензини холиб дай бардаро. Нархи дастрас мепартонем, биёем устодтон қад харидорӣ кунем. Дарои қафо электропакет, салон кожни салон, потолокши тоза, люкдор. Стили комплектация X-вори 4 дар электро, блокировка дор, бакаҳои қачавак, дутарафа мултирул, коробкаш автомат, обогрев сидени, климат контрол, кондитсионерчаш ях кор кардеста бардо. Мошин заводид кор кардеста, намегӯ мошин заводид кор кардеста. Кондитсионерчаш ака мега я хабиё капо чойко. Нархи дастрас ай. Хулас, абиё мотор боша як гишаши мотор майдои хадаҳои донс бардаро, марҳамат ҳолати фартуки пешам нозада. Нарш боша бардаро 75000 сомон, боз муомила мешава, биё рақамо табугака. 990 22 42 марҳамат рақамо зер наводай занг харидороша дар оқа бурои. Марҳамат бардаро бачаҳо версо хоҳиш кардан на марҳамат заводскои шохдор бардаро. Тимболи мотори 1.8 қаврға қати бензинакӣ. Нархи гарени арзон 80000 дам даже поём. Соз 2006 буда ка? 2006 сол бардаро, сборка Европа, нархи дастрас, ҳуҷҷат солна хайне пластмас иҷаш нестай бардаро. Ба хайр пластмас хуб боша 150 см 200 см. Некин дидесен заводской шохдор чӣ хушрӯ мебия. Задни патроника, багажни келдор, мошина ка мега масъалаи умуман такси гаштагӣ хеле ягон чи нест. Дарои қафо электропакет, марҳамат ҳолати салон. Хадош тупчая ка? 4 дар электро, блокировка дар, дутарафа мултирул, коробкаш боша механик, климат контрол, кондитсионер ях. Биё капо чой кака. Мошина ка беғазам я пластмаса ки бари бакаҳои дига ягон камдуи нашда дурум берунакш тайёр. Бампери пеш қафош партроникадор будай бардаро. Абиё мотори 1.8 валматик бардаро. Марҳамат ҳолати фуки мошин нозадам. кузов ланҷрон акаб шинавидесина ки 100% гарантия. Нарш медонен чанд сум бардаро 79000 сомон, боз муомила мешава, кадом юспед кад ошак шава. Рақамо табуга ка
908 98 1998 марама рақамо зери 90 ҳадма зан занед дар тамос дорем бардоро дар любой сайт бидорен ами бензинакиш 80 боло ҳастай поён нест. Марамат бардаро Toyota Axio бисёри бачаҳо Axio хоҳиш кардан мошинчаи зура кара мошинаш ана заводит кор кардеса бар ҳол телефон ана пешос кондиционер қад бо кор кардеса бениҳоят мақсад овоз пеш меканек мотор коркуниш ҳамаш чотки бамперои пеш партроникадор таъмировка ҳуҷҷатош шанқай ҳуҷҷатош ровна 1 сол дай таъмировкаш боша бардаро 4 моҳ мошини саб сафедак комплектатсияи зур шай барда люксел шай марамат ҳолати тараф марамат ҳолати қафош як ҳолати салончаш мебинем дар қафо электропакет марамат салон лата салон потолокиш тоза торисаш дабо монитор дора чи без ключовой доступ 4 дарш электро блокировка дар регулировка боковой хулас коробкаш боша автомат кондиционерча ях кор кардеса монитори андроид климат контрол инҷа тарвузчара мезанӣ ма идакада мегарди яке кондиционер зури бад хинд мекард биё капо чои кака эуиш кадом инҷа бардор шака абиё мотор 1.8 бардаро 1.8 худтон медонед харидаш зурай хулас овози вентилятори чишай зур кор кардеса неки бо мегумтон бардаро телефон овоза пеш мекаша ҳолати фартуки пешам нозада чашкош какидаги нест нарш боша бардаро 97 000 сомон боз муомила мешава рақамо табугака мотор коробкаш да гарантия ка тамом мотор коробка кузов ака мега гарантиш хатия рақамо табугака 987 20 18 15 марама рақамо зери 90 занг занед дар тамос бирем марамат бардаро боз як филдер ана гибрити 90 филдер кавам бардаро WX шай комплектация WX ай ҳама зурш мешава бардаро марамат як гиди чарх мезанем хулас солиш 2014 яка 14 солишо 2014 таъмировка ҳуҷҷатош шанқа 4 балмак шагла хила танашша краска талаб нест варианти ана SK шай бардаро дидесем бамперо программа XA мақсад WXB ҳамин фул комплектацияш мешава зуруш мешава мақсад спойлерош дига мешава SK мешава даран кемри ди SK чи хели меёнам хели марамоз як ҳолати салон шавинем дар қафо электропакет ё заводской карбон салон кожни салон байнлата салон шакш топ тоза кушру 4 дар электро блокировка дар регулировка бакои ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат климат контрол монитори андроид кондиционер якш як кор мекуна бардаро биё капочак шуака абиё мотор бардаро 1.5 масъалаи гибритош соза яка ака мега масъалаи 1.8 чай марамат улат фартук нав дидем 1.8 дебо 1.8 ам дай номеро падарка яка номерош бо тимболи падарка номерош худи ҳеч наша 2000 сомон арзиш дора нархи дастрас 105000 сомон боз муомила мешава рақамо табугу ака 901 26 55 26 марама рақам 55 26 марама рақамо зери 90 занг занед дар тамос дар алқа броин бардаро